Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман короче ҳамин коробкаро посилкаро овардам. Короче гирифтем ҳуй кардам. Камсар ба дахотирам зад ки видео канал накунед. Хулоса агар бинам минаксидила гирифтем мо да комплекте ки 6тага дора. 6та намедуни коробка 6тагӣ дора ва даруни ҳар якта ҳамда 6та дора бо якта пипетка подарка омадагия. Хулоса гап чӣ шуд? Ман чида иқа бисёр гирифтем минаксидила набинед. این میناکسیدیل оригиналан ягон хатогӣ надорам, ягон камбудӣ надорам ва чӣ гуфтадиём? Ман ҳамин минаксидил гирифтам, 1 моҳ истифода бурдам, ман уже сразу фаҳмидам ки ҳамин минаксидили оригинал аст ва отзивиҳошона хондум, ино дар авита мефурӯшанд. Отзивиҳошона хондум, ино гуфтанд ки ҷура агарам хеле 1 донага гирем, 1 донаш 900 рублей, инами 1 донаш 900 рублей. گفتن اگر که دیگه کاروبکا کتی گیری ارزانتر میشه میتونی که با دازملکات فروشی. من گفتم گپ نیسته، تیمولی که من بلاگرم برداره کسی دا که درکو باشم خیلی میناکسیدیل оригинал مرحمت اینا любой جوشا نشون میده срок годностиш то 25 سال 24 سال то 05 24 QR код дора ҳар қавр балода. хулоса гап ам хеле минаксидили ҳақиқӣ дарко боша шумода 900 рублей 1 донаш ман да шумо любой точкаи рӯи замин роҳӣ мекунам. Короче инам як пачкажа 6 дона дора. Бо 6 донаша 900 сум фикр накунем 1 донаш ин дасти мадаку 1 дона. Инами 900 рублей. Номерои ман да комментария занг занед да номерои ман. Ман любой ҷо шумо да роҳӣ мекунам. Лекин да WhatsApp занг занед илтимос. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбош, ободу сарбаланд бошед.